ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо анамин материалои дубайски тозаи якумсорта нишон диҳам. Ино порсол вақте ман видео карда будам 2500 сомон буда, 2500 сомон будан. ҳозир бошад арзон шидагиам, бо нархи арзонтар омадай бори навда. Марҳамат, чандан? Ино 2000. Оптом 2000 додистем. 2000 сомон шидаги буда. дӯстони азиз, бинед ино тоза ва ёшон алманалая. Ина материалош алманалай дубайски. То куҷоя 2000? Тамсиярира? Ина миёям 2000? Анами ҳамашон 2000 сомонӣ. ҳозир ман материалои арзонтарам нишон метиҳам, то охира тамошо кунед. Ин навори мо ҳамаш материалои дубайски пешниҳод мешава шумода. кадоме намуде дар корай нависе доставка дорем. касе ки дар душанбе ҳаст, шумо аввал рақамои телефонтона нависед, доставщик мебара, материала бинед, баъд сумша тиед. А касе ки мисол дар ноҳияҳо ҳастанд ё ин ки ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бонувони азиз, занҳои хуби тоҷик, студент духтарако, мехоҳем ки дар хона нишаста кор кунен, яъне пул ба даст биёрен? Албатта ки мехоҳен. имрӯз ки бошад ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро, яъне такрор шавад, фақат занҳо, модарон, студент духтаракои дар хона нишастанд, мехоҳанд ки кор кардан, бар командаи худам ба ширкати Фаберлик ба кор даъват мекунам. коркори беҳтарин аст. аз шумо ягон чизи зиёдатӣ лозим нест. танҳо якта телефоне ки ба интернет пайваст шуда бошад, тамом. шумо аллакай имрӯз ин имкониятро доред, пас фурсатро аз даст надиҳед. дар рақамҳое ки дар болои экран аст ҳатман занг занед ё ин ки нависед. ман ҳамаи нозукиҳои кори Фаберликро ба шумо меомӯзонам. иншоаллоҳи раҳмон якҷоя кор мекунем. кори беҳтарин аст. то ба имрӯз чандин занҳои тоҷики мо, яъне ки занҳое ки дар хона нишастанд, шумо худ шоҳид ҳастед ки ба ҳама орзуи ниятое ки доранд аллакай расида истоданд. шумо ҳам шитобед, дер накунед, худи ҳозир нависед. ҳама нозукиҳои Фаберликро ба шумо меомӯзам. якҷоя такрорам ки шавад кор мекунем. иншоаллоҳи раҳмони раҳим бо Фаберлик ҳама орзуҳои мо амалӣ мегардад. пас ман занги ҳар яки шуморо интизорам. мехоҳанд доставка ва ё аввал пулша метиҳанд, баъдан мо равон мекунем. хулас анами материалои 2000 сомона буд. ҳозир иҷода чанд тай дига новинко омадагиай. ина марҳамат. ҳозир якта ба яктаи новинкоро ма шумода нишон метиҳам. чанд? шифон помбах будиан. якумсор оригинал чанд сом? 1300. 1300 сомон. дӯстони азиз, марҳамат. ду ранг дорада? ранго бисёра. амино ҳамаш 1300 сомая? ино итальянски. ҳамаш комбахта дидед? ин амин намудо ласиам будай. хе ҳама ҷош комбахтиам будай. ино ҳамаш комбахтишан. ана ино шифон комбахтиш. 1300 сомони якум сортиш. паделкаям мумкин ки уже биромада боша. бале, ине ки шумо мебинед сорти аввалинаш 1300 сомонӣ. ҳозир ман бо дигар хилошам шумода нишон метиҳам, метавонед интихоб кунед. дӯстони азиз, ина бинед анамин новинкаҳои 1300 сомонӣ. анамин хе новинкаҳо. агар чандта гиред бо арзон мешава. хулас ина иҷода бо чандта дига вишивкадорои новинка омадага. ино чандан? ино чандан? ино 1500 сомон будай. марҳамат. тоза якум сорта дубайскиё. айна ино чи? то охира 1500. анами тараф ҳамаш 1500 сомон. чӣ хеле гуфтам, то охири навора тамошо кунед. ман шумода оҳиста оҳиста ҳам хе арзонтаракошам нишон метиҳам. ана ин намудо чанда? то куҷоя? 1,5. ана бинед, анамино ҳамаш то анамин сиёҳа 1500 сомонай. кадом меша мегиред? 1500 сомон то анами сиёҳа. ана ин тараф бошад 1000 сомона бо. аямиҷа?
ана ино 1000 сомонаш. Як либосаш 1000 сомон. Ино ҳамаш бори Дубайян, чӣ хеле гуфтам. А ин тараф чӣ? Ино 700 сомон. ана ин тарафш бошад 700 сомон. дӯстони азиз, чӣ хеле шумо наворои пеша тамошо карда бошед. Видеои 600 сомашам ҳастай ҳамин нусхора. ҳамино аввал 800 будан, ҳозир 700 шидагиян. ана бори хитоиш бошад 600 сомонай. хулас бинед. инамино дубайскиёш. фасони хушро. ҳозир бо дигарошам нишон метиҳам. дӯстони азиз, анаи дуташ 950 сомонаян. дидед? ибо дигатарай. ана сирхиш чӣ? иш 700 сомон. ио 700 сомониян. ана дута 950. ин тараф чӣ? ана баъд комбахто ҳастай 800 сомони комбахтои тоза дубайскиш. иси чӣ вишивка доро? иноям 700. то охира 700. ин тараф дӯстони азиз нигоҳ кунед. ҳамаи ҳамино 700 сомонӣ. марҳамат, айнами сиёсар кардагӣ то нами охира 700 сомон. иям нусхаи арзон дорад. ман чизое ки худам дидам шахсан, ҳамонора шумода гап мезанам ки нусхаи арзонуш ҳастай. ана дигарошам мумкин ки аллакай буромадагӣ бошад, нусхаҳои хитоиш. хулас ине ки шумо мебинед бори Дубай. ҳозир бо дигархелошам ҳастай. дигархелошам шумода нишон метиҳам. тамошобинони азиз, ҳозир бошад мехоҳам барои шумо парчаҳои Дубайя нишон диҳам. чанд ранг омадагӣ ҳаст. ҳамун рангошам шумода нишон метиҳам. ина бинед ранги ҳамун парчаҳои худмона, яъне ки дубайскӣ сифатҳои хубуш. марҳамат. нархошон чанданд? нархаш 650 сомон донада. ин бор ҳамин рӯз омада, бори нави нав. ина хулоса дар кор бошад, нависед. ана мехе парчаҳои новинка. ино чандиян? ино ламиражҳои дубайскана. ино ламиражҳои дубайскан. чӣ хеле медонед ламираж 120 сомонам сар меша. хитой. ине ки мебинед чанд сом? 800 сомон. ламиражҳои тоза Дубай. сифатошона бинед чӣ хушрӯй. рангаму ваян. комбахтои итальянкан. итальянко 2500 сомонанд. ина ламиражи 800 сомонаи Дубай. хулас ҳамиё борои новинкаян. метавонед ки дархост кунед. мо доставка дорем. боқӣ саломат бошед. хайр. то видеоҳои оянда.